Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоролики буда дӯстон дар бораи маҳбасҳое меравад ки дар ин маҳбасҳо зиндагӣ барои маҳбусон хело ҳам душвор аст. Хубш дӯстон, биёед видеоролика тамошо мекунем ва баъд фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед. Тайёре дӯстон? Рафтем. дар дунё ҳаст маҳбасое ки маҳбусон ба он ҷо медароянд ва намедонанд ки то пагоҳ зинда мемонанд ё ин ки на. ин суханҳо дар бораи кадом маҳбасҳо рафта истодааст. имрӯз дӯстон ба шумо ман якчанд маҳбасҳоеро нишон медиҳам ки дар ин ҷо зинда мондан хело ҳам душвор аст. ин маҳбас дар Соединёни Штати Америка аст. ин маҳбас хело ҳам маҳбаси қадимӣ буда ва қонунҳои хело ҳам душвор ва вазнин дорад. қариб 90% маҳбусон дар ин ҷо то охири умрашон зиндонӣ шудаанд. аввалан дар ин ҷо одамонро ба воситаи газ мекуштанд, аммо айни замон бошад одамҳоро ба қувваи барқ монда мекушанд. якчанд сол пеш дар ин ҷо комиссия барои назорат кардан меояд ва мебинад ки қонунҳои ин ҷо ба қонунҳои давлатӣ мутобиқ нест ва ба инҳо мегӯяд ки шумо бояд қонуну қоидаи ин маҳбасро иваз кунед, аммо то айни замон ягон қонуну қоида дар ин ҷо иваз нашудааст. бисёри вақтҳо дар ин маҳбас сарбозон бо маҳбусон муноқиша мекунанд ки ин муноқиша ба марг оварда мерасонад. дар ҷои дуюм ин маҳбаси Нидерландия аст ки ин маҳбас яке аз маҳбасҳои хатарноктарин ва даҳшатноктарин мебошад. одамонеро ки дар ин ҷо барои зиндонӣ меоранд, бисёре аз онҳо худашонро мекушанд, барои он ки қонуну қоидаи ин маҳбас хело ҳам сангин ва душвор аст ва аз сабаби душвор будани қонуну қоидаҳои ин маҳбас номи ин маҳбасро паланги калон мемонанд. ба ин маҳбас одамоне меоранд ки онҳоро аз 25 то охири умрашон зиндонӣ карда бошанд. дарозии маҳбасҳои ин ҷо 6 метр буда ва паҳнияш бошад ба 4 метр мерасад ва дар ҳар як комнатаи онҳо тақрибан 20-25 нафар маҳбус аст ва дар як сутка ин маҳбусон тӯли 14 соат дар ин ҷо меистанд ва дар як рӯз ба онҳо як маротиба хӯрок медиҳанд ки ин хӯрок хело ҳам хӯроки кам аст ва агар онҳо хоҳанд ки ба онҳо хӯроки бисёртар диҳанд, онҳо бояд ки суми ин хӯрокро аз кисаи худашон бидиҳанд ва агар худое накарда ягонтаи онҳо бемор шаванд, ба онҳо ягон кӯмаки тиббӣ расонда намешавад. агар онҳо сиҳат шаванд, мешаванд ва агар нашаванд, мемиранд ва онҳоро бурда ба ягон ҷо мепартоянд. маҳбаси Рикерс, Соединёни Штати Америка. ин маҳбас ҳам яке аз маҳбасҳои қадимтарин ва бераҳмтарин маҳбас мебошад. дар ин ҷо сарбозон ба маҳбусон рафтори хело ҳам бад мекунанд ва агар аз маҳбусон хатогие сар занад, онҳоро ё мекушанд ё ин ки танаашонро чок мекунанд. хулоса дар ин ҷо рафторе ки ба маҳбусон мекунанд, одамон бо саг ҳам намекунанд. мисол мегирем дар соли 1937 дар ин ҷо як сарбоз як маҳбусро то дараҷае мезанад ки баъд аз задани ин сарбоз ин маҳбусро бурда тӯли 6 моҳ дар беморхона бистарӣ мекунанд. бисёри маҳбусон дар ин ҷо аз 2 ё ин ки 3 рӯз зиёд умр намебинанд, барои он ки дар ин ҷо зиндагӣ кардан хело ҳам душвор аст, ҳам аз ҷиҳати хӯрока ва ҳам аз ҷиҳати саломатӣ. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боварӣ дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.